ассалому алайкум тамошобинони азиз, бародарони муҳоҷир ва хоҳарони муҳоҷир, ҳамаи шуморо ба шабакаи Голос Мигранта хуш омадед мегӯям. Имрӯз мо дар бораи якчанд хабарҳои дурӯғине ки аз тарафи сайтҳои русӣ чоп мешаванд нисбати тоҷикон ва муҳоҷирони тоҷик, ки мақсади асосияшон паст задани номи тоҷик аст, дар бораи онҳо ба шумо каме суҳбат мекунем. яке аз ин хабарҳо чунин аст ки як рӯз пеш гӯё ки як нафар муҳоҷири тоҷик як пулисро ҳамроҳи як рафиқаш, яъне рафиқи пулис, як тоҷик ду касро бо корд захмӣ кардааст. аниқтарашро аз ин ҷо мехонем. Шабакаи телевизиони 360 аз қавли манобеаш дар пулис хабар дод ки як зодаи Тоҷикистон дар шаҳри Люберси, вилояти Москав, як афсари пулис ва шарики 21-солаи ӯро ба корд захмӣ кардааст. дар ин ҷо ин хабар ду хел шуда метавонад. Якумаш ин ки метавонад ки ин подстава бошад ва дуюмаш ки агар рост ҳам бошад, маълум аст ки муҳоҷири тоҷикро хело ба ҷонаш расидаанд ки ин корро карда бошад. агар ин кор подстава набошад, кани ман дар ин ҷо хабари холиро мебинам. Ягон расм нест. Он афсар ва рафиқи он афсари пулис ки захм бардоштаанду дар бемористон буданду ҳатто справка аз больница гирифтанд ки дар ҳақиқат аз чанд ҷойҳояшон захми корд гирифтанд. Ягон расм нест. Чё ты гонишь, мент? Мы люди честные. барои тасдиқ кардани ин хабар бояд ақаллан дар ин ҷо ягон расми ҳамон ҷабрдидаҳо мебуд, намедонам, ягон справкаи духтур мебуд. хати аз справкарам духтурон дар Русия барои чӣ гӯям ба русӣ барои поддержка кардани якдигар справкаҳои дурӯғӣ ҳам нависта метавонанд. Дигар аз ино боварӣ нест тамоман. хоб чунин навистааст: дӯсти 21-солаи афсари пулис дар ҷараёни ин занозанӣ аз гардан, китф, қафаси сина ва панҷаи дасташ корд хӯрдааст. ин справкаи духтур аст ки медонад ки ин рост аст ё дурӯғ. Но ведь бред, послушайте, что вы несете, что вы такое сочиняете? Ну бред же, ну бред. бар зидди муҳоҷири тоҷик бо иттиҳоми ҳамла ба намояндаи давлат ва қасди расондани осеби ҷисмонӣ ба саломатии парвандаи ҷиноятӣ кушоданд. парвандаи ҷиноятӣ бе ягон далел. ақаллан ҳамон ягон навор бояд бошад ки ҳамон афсари пулисро ва ҳамон ҳамроҳашро ки бисёр лат бардоштанд ё ки захм бардоштанд аз муҳоҷири тоҷик, наход дар ютуб ягон наворашро нагузоранд ки мо бубинем. агар дар ҳақиқат ягон корҳое ки тоҷикон мекунанд зуд ба навор гирифта мешаваду ва ба ютуб партофта мешавад. барои чӣ аз ин ҳодиса ягон навор на дар ютуб, на дар ягон сайтҳо, на дар телевизион дар ягон ҷо нест? ин аз ин дарак медиҳад ки тӯҳмат аст барои паст задани номи тоҷик. амсоли ин хабарҳо зиёд ҳастанд. ба наздики як муҳоҷири дигарро то суд кашида бурданд ки ду афсари пулисро лат кардааст. як то ҳам не, ду то. ман дар як чӣ ҳайрон мешавам. ҳамин ҳамаи ҷинояткорои тоҷик ба гуфти русҳо процесс судияшон, ҳамаи чизҳояшон ҳам хали скрити мегузарад. На видео ҳаст, на ягон, фақат дар сайтҳо навиштан аст, тамом. баъд як вақт мо хабар мешавем ки тоҷик 12 сол кунҷи турма равонаш карданд. дар ин ҷо як чизи дигарро мехонем. муҳоҷирони тоҷик аз бархурди бадии кормандони пулиси Русия, бахусус пулиси Москав, нисбат ба муҳоҷирон зиёд шикоят мекунанд. онҳо мегӯянд ки кормандони пулис ҳангоми боздошт ва тафтиши асноди муҳоҷирон онҳоро бе ягон асос таҳқиру дашно медиҳанд, шарафи инсонияшонро паст мезананд ва ришват талаб мекунанд. ман ба шумо чӣ маслиҳат медиҳам, бародарон? вақте ки шуморо пулис дар ягон ҷо боздошт карда, масалан чи дар метро бошад, чи дар канори роҳ бошад, шуморо боз медорад ва ҳуҷҷат талаб мекунад, шумо вақте ки мебинед ки пулис аз шумо чизе мехоҳад, яъне ки доштани ҳуҷҷатҳои шумо ӯро қаноат намекунад, ин аллакай маълум аст ки вай гурусна аст, ба вай пул лозим аст. ба ҳамин хотир шумо метавонед остак телефони худро бароварда ба ҳузур онро ба навор бигиред. пулис наметавонад телефони шуморо бигирад ё ки намедонам ва шуморо манъ кунад сёмка карданро
ин ҳуқуқро надорад. Шумо ба ӯ бигӯед ки шумо корманди давлатӣ ҳастед ва ман ҳамчун гражданин, шарт нест ки гражданини Москва, Россия бошӣ, гражданин худ гражданини Кот-д'Ивуар бошӣ, фарқ надорад. мо патент месупорем, налог месупорем аз ҳамин ҳисоби маблағ. Агар ки онҳо аз шумо хоҳиш кунанд ки дар киссаҳоятон чизе ки доред бароварда монед, мисол сумкаатонро, шумо ба онҳо иҷозат надиҳед ки онҳо киссаҳои шуморо кобанд. Ман бисёр фаҳмидам ки онҳо ҳатто чӣ мегӯям ба русӣ, падкинут ҳам мекунанд ягон чӣ, баъд дарди сар мешавад. дар ин ҳолат ҳатман шумо ягон касро файрод кунед ки ҳамчун шоҳид бошад дар назди шумо, дар назди ҳамон шоҳид ва ё ин ки бо ҳамон телефонатон сиёмка карда дар киссаҳотон чизе ҳаста бароварда монед. баъзе муҳоҷиро ҳастанд киссаҳошон то 15-20 ҳазор рубл доранд. агар ягон шоҳид набошад, он полиси ахмақ пули шуморо мегирад, дар ягон ҷо доказат карда наметавонӣ, ҳамхел хаб карда мегардӣ. хотя як хелшон ай тарс бовар кун 15 ҳазорро ба хоҳиши худаш метия ки аз ҳамон пулис халос бухӯра, ин хел тарсуи баъд нашавин, аз дасти онҳо ягон кор намегӯяд. фақат ба шумо ман ҳамин қадр совет метиҳам ки ҳуҷҷат кунед, дигар беҳуҷҷат намешавад. як 2 рӯз пеш Собянин дар як баромадаш кулли милиса, кулли ҳамин пулисҳои Москваро иҷозат дод ки бо кӯчактарин нарушенӣ депорт кунед. яъне кӯчактарин чӣ дар назар дошта мешавад? патент ҳаст, ҳамаи чӣ ҳаст, вале шумо дар як квартираи хоб ҳастед ки регистратсияи шумо қайд туғрӣ намегирад. агар шуморо шаб омада ҳаматон ҳамҷо бироранд, агар уже ин нарушенӣ ба гуфти худшон ва барои ҳамин нарушенӣ ҳам бурда дар адил маҳкам кардану тафтиши зиёдӣ кардан. барои ҳамин кор ҳатто Собянин иҷозат дод ки бе ягон пурсиш зада даромада кофта гиред. ин беҳад як бераҳмӣ нисбати мардуми тоҷик аст. ман намефаҳмам чаро нисбати итальянец ин кор намекунанд, испанец ё ин ки наметунам, хотя озарбойҷонҳо озодтаранд. фақат барои тоҷику узбек ҳамин аҳвол аст. ман ба наздики як чанд моҳ пеш тоҷикро 3 афсари пулис маст меқапанду мебаранд, дилхушӣ мегузаронанд. яъне чӣ хел яктаи онҳо пенсия баромадагӣ будааст, ҳамуна ҷашн мегиранд, бурда муҳоҷира рост мемонанд, живой мишен бо пистолет мепаронанд. онҳо мехостанд, ба гуфти худшон намедонам рошон сиёҳ мекунанд, мехостем ки дар пасаш паронем, яъне дар думбаш чут карда паронем, вале случайна дар сараш паронданд. муҳоҷирам анамихел шудан дар кор. муҳоҷир ҳушёр, муҳоҷири мефаҳмидагӣ зуд ба инсаата шикоят мекунад. ба нисам чӣ хел шуда ман намедонам, инҳо бисовақт якдигарро паддержка мекунанд, вале хушбахтона тарафи муҳоҷир шуда ба полис занг задан ки ҳамихали ҳолат аст. омадан хай қазияро дидан, ин ахмақи полис ки дар сари муҳоҷир паронда буд 4 сол ба зиндон рафт. як хабари нави дигарро низ ба шумо мегӯям. мана хабаргузории Москва аз қавли манобеаш дар полиси пойтахти Русия хабар дод ки як шаҳрванди Тоҷикистон рӯзи 11 ноябр дар ҷараёни занозанӣ дар назди масҷиди таърихӣ дар кӯчаи Большая Татарская корт хӯрдааст. хоб бар зидди нафари дастгиршуда бо иттиҳоми қасдан расондани осеби вазнини ҷисмонӣ ба саломатӣ парвандаи ҷиноятӣ кушоданд. ӯро ба шарти берун нарафтан аз маҳалли зист озод карданд, домашний арест. агар тоҷик бошад чанд сол кунҷи зиндон равона мешавад. хоб ман мехостам ки ҳамин хел хабарҳое ки бисёр барои онҳо ба ғайр аз гуфтан боз мехостам дар борашон ҳамин хел камтар шумода маълумот диҳам. ман кӯшиш мекунам дар оянда ҳамин гуна хабарҳоро барои шумо мерасонам. ман аз шумо як хоҳиш мекунам ки ҳар вақте ки шуморо пулис боз медорад ва аз шумо ҳуҷҷат мепурсад, умуман худро чунин вонамуд кунед ки аз ӯ наметарсед. ӯ ки аст? пулис аст, обычный. ҳуҷҷатҳо бояд дуруст бошад. дигар чемпионат ҳам наздик шудааст. бе дуруст будани ҳуҷҷат шумо гашту гузортон ҳам қим мешавад.
ва хубаш ки ҳуҷҷат доштагӣ бошед. Мепурсам ҳуҷҷатҳоро бароварда нишон теҳед. Агар ки ҳуҷҷатҳоро қонӣ намекунад, телефон қати сиёмкаш кун, biror телефонро сиёмка кардан гир. Мақсад метавонӣ ки худ уверен бошӣ, гапзанид соз бошад. Пурс ки мисол чӣ мехоҳӣ? Пул мехоҳӣ магар? Ва як чизи дигар ки агар шумо дар куҷое ки регистратсия мекунед, дар яке аз наворҳои мо Иззат Амон ҳуқуқшинос ба шумо гуфта буд, дар куҷое ки шумо регистратсия мекунед, справкаи подтвержденияша гиред обязательно. Дигар барои оригинал будани ё набудани справка, мисол шуморо аз рах қапида то отдел намебиёранд, чунки ки справкаро нишон медиҳед. Агар ҳамин ҳолатҳое ки ба шумо рух медиҳад бо телефонҳои худ сиёмка карда ба мо партоед, масалан ҳозир номерҳои ман шуморо мемонам, дар ҳамин номерҳо Viber, WhatsApp аст, сиёмка карда партоед, ман ҳатман ин наворро гирифта дар интернет, дар YouTube мемонам ва бигзор ки ҳама бубинанд. Фарқ надорад шумо дар суд ҳастед, дар ягон коридор ки мисол бачаҳоро бурдаги ҳамаро ҷамъ кардагианд, дар онҷа телефонро бароварда сиёмка кардан гир ба ҳазур. Дар бозор аст, дар қади роҳ аст, дар куҷое ки бошад, метавонед шумо ҳамин наворҳоро ба ман равон кунед. Ман ҳам гирифта дар интернет мемонам. фикр мекунам ки ҳамин корҳои шумо сабаб мешавад ки то як миқдоре ҳамин корҳои пулисҳо дар чашми ҳамагон битовад ва шояд онҳо каме ҳам бошад қафонишинӣ кунанд, камтар ғам тиҳанд мардуман. Як чизи муҳими дигарам ман шуморо гап занам ки ҳамин пулисҳое ки қад-қади раҳ меистанд, дар дуруни метро ҳаминҷода меистанд, ягонтаи инҳо маълумоти олӣ надоранд, виши образование ягонташ надоранд. Ҳама ё пас аз хизмат ҳамин иқа бесаводаем, қади кӯчаан ҳамашон, меоянд милисия мешаванд, кор мекунанд. Оеш ки мехонад 5 сол 10 сол, вайҳо ягон вазифаҳои баланд кор мекунанд. Ба ҳамон хотир вақте шуморо мепурсанд, шумо дониста бошед ки қати кӣ гап задестед, яъне қати як бесавод гап задестен шумо. Ба ҳазур пурсенша, савол иштен. Вақте ки шумо мегӯяд ки телефон қати сиёмка кардан мумкин нест, мада гап зан бугӯ ки дар кадом пункти қонун гуфтагӣ аст ки мумкин нест. Мақсад ҳозир дар ма як бало карда ами сиёмка кардани пулис мувофиқи кадом қонун дуруст аст, ман ҳамира шумода нишон медиҳам, менависам қонунҳошам, кадом бандош ҳастай. Метавонед аз ёд кунед, метавонед гап занед, ҳалон ки ӯҳо намедонанд, вабше ягон қонуна худшон намедонанд. воқеъ худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. Барои ҳамаи шумо саломатӣ мехоҳем дар ин хунукии зимистон. зирак бошед, ҳушёр бошед. барои дар оянда ҳамкориамон зич бошад, ба шабакаи мо обуна шавед. Шабакаи шумо аст, яъне шабака Голос Мигрант, Садои муҳоҷир ном дорад. ҳар чизе ки доред, навор доред, партоед, ман дар шабака мондан мегирам аз номи шумоён. Шабака аз шумо аст.